ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар поёни корвон қарор дорем. Дар ин ҷо худи бозори корвон ва ман ҳамихел роҳ ба сӯи автоцентр ва Саховат, дар ин ҷо гимназия ва аз ин тараф дарвозаи шаҳр ва шоҳроҳи Душанбе Бухтар. Хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, дар бинои Новостройка. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. дӯстони гиромӣ, марҳамат, худи бинои истиқоматӣ аз се ошуна иборат аст. Хонаи имрӯзаамон дар якум ошунаш ҷойгир мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар якум ошунаи бинои Новостройка. Худи бино аз се ошуна иборат аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо якум ҳуҷра ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом, коридор ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз дуюм ҳуҷра шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. Дар наздикиаш гимназия ҳаст, мағоза, дорухонаам дар наздикии хона мебошад. хона бо аксарияти чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне қариб ҳама чизош меистад. дута кондитсионер дорад, якташа мебаранд ки дар он ҳуҷра ҷойгир аст. телевизора мебаранд, дута стол ва ман ҳамин диван. Дигар ҳама чизош меистад. дӯстони азиз, қолин, пардаҳо, дигар чизош меистад. инҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, термекс ҳаст, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ва ин ошхона, кухни гарнитур албатта ки меистад. чӣ хеле ки гуфтем, хона бо барқ ва об таъмин аст. нархи хона бошад 310 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. боз хотиррасон мекунем, аксарияти чизҳои хона меистад. фақат телевизор, якта кондитсионер. боз хотиррасон мекунем ки аксарияти чизҳои хона меистад. фақат якта кондитсионер, якта. боз хотиррасон мекунем ки аксарияти чизҳои хона меистад, яъне якта телевизор, якта кондитсионер, стол, яъне дута стол ва ман ҳамин дивана мебарам. дигар ҳама чизош меистад. мехарем, медурем, зиндагӣ мекунем. хона дута кондитсионер, дута телевизор дорад, яктагиша мебарам. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.